Салом, салом, дӯстони азизи гиромӣ, хуш омадед ба канали мо сиёвушкати мана сиёвуш ҷуда. Ҳамҷо шиштаем ждат кардестем, маориф омадем барои садики сиёвуш ва ҳатман очиратоли омадагӣ немегӯм. Ҳамҷо шиштаем ждат карда бинем ки ягон чӣ мешавад, намешавад гӯем. ҳама хеле берун ҳама хеле ҳаво салқини хушрӯ, шамолаки наз, хайрият гуфта, ҳаво каме гирифтагӣ чӣ хеле ки мебинем. Ва ози маршруткада як маршруткада шишта омадем, аҷоиб. Вот ҳама хел маршрутҳо спокойно меран, як хелаш ҳама хел сахт ҳай мекунанд ки ҳамин бардошта зада мебиёранд ва одамои шиштагӣ хай як тараф, одамои рост истодагӣ аҷоиб. Ана мехоҳам дӯстони азиз, ман имрӯз ин очкима кардам. Вай сол нав харида будам, бисёриҳо мегуфтанд ки шумо фақат очки бикунед. Хе ман чашмом беҳад вай мешавад. Ҳозир беҳад бисёр ман ҳар шаб дору мекунам, лекин босёрамно ҳамсоямо надидам, айқафо мошин кати сигнал додестем, фарёд кардестем, ман нашунидам. Вай ман чашмом беҳад дард мекунад, ҳамин шамол бошад ё ки офтоби сахт гарм бошад, ман чашмом сирх мешавад сраза. Барои ҳамин ман очки мекунам ки ягон вай нашавад, шамоли офтоби вайда беҳад вай дард накунад. Ман дору мечакунам, не ки ман пеш вақт ихел набудам, ҳамин 1-2 сол шуд ки ман ҳамихел шудагӣ ҳастам. Мумкин ки аз сабаби ки бисёр телефон кати корубор мекунаму компютер катию ҳамхеле чизо катию мумкин бари ҳавай бошад, лекин намедонам. Барое ки пеш вақт ҳамо як намуд дору мегирифтам, мечакондам, вай дору ҳеҷ кор намекард. ҳозир ҳамхел мечакунам, ҳамо доруи ҳамахел месӯзонад ки ҳамхел ҳиссиёт ки мана рӯшнои хел нағз будаю, ҳамахел телефон кадестан, вай кадестан. Барои ҳамин хушрӯ сиёмка карда натонистам, намедонам ки охирон гапам чӣ буд. Анам хел дӯстони азиз, биёин акнун сиёвуш иси биё. Мана шамола кай гуфта сиёвушда футболки остин дарозша пӯшондам. Сиёвуш иси биё. инҷоҳо пеши маориф анам хели, пеши маорифи шаҳри Чкалс. Ман инҷа шӯъбаи маориф гул шинондаги гулош хушрӯ вай тараф ҳамхел ҳавай гуло парки помирда ҳамхел хушрӯ шидиянд ки рангу ба ранг кардиянд. Вай духтараки биё сиёвуш. Сиёвуша бина. Сиёвуш? Кира дидӣ бо? Ай, мегӯм ягон рӯз вақт шавад ки бозор равум, басаношка гирам сиёвушда, нилуфарда як-ду намуди дига паплин гирам дузонам шавам. Чем ами куртуҳои харида намедонам, намехоҳам ами куртуҳои харида пӯшондан, мехоҳам ягон паплинчаи хушрӯ бошад. Як-ду намуди дига гирам ша, бо як намуди дига кати худам яхела гирифтагиам шаку. Ҳаваё дузонам ша, бинем кани чӣ хел мешавад. Не ки сиёвуша ҳеҷ кадам монда рафта намешавад бозор. Бари ҳавай садикда тоғриш кунем, насиб иншолло хай тобистон садик равад сиёвуш нағз. инҷа скамейка даштагиамо ждат кара мешинем ака. Бо духтури дандон рафтан дар кор имрӯз. дӯстони азиз, ман аллакай омадам. сиёвуш хобуш набарад гуфта сиёвуш гуфта замша, барое ки обед кунад баъд хоравад. соат 12:30 шуд мо то омадем ва кам як паднос манту зиёдӣ карда буд. Ман дар маразилник монда будам ва фаромӯш кардам ки ваё гаштам монда ҳавай ҳамон рӯза пагашт. Баъд дидам ки ҳаваё дар маразилник истодам, ба нагирифтим шунам хай истодак. гуфтам кай он рӯзе ки ягон обед ягон чида боша мепазм. ва чӣ хеле ки мебинем, ман якум бор сковородкада кардестам ва инҷода бо камтар хеле вай буд, да вай мондам. гуфтам ку бинам чӣ хеле мешавад, да ами манту пазар гӯем ҳама хеле. дӯстони азиз, ман нав ай садик омадам, ҳама хел берун гарм ки рӯз дига ҳама хел монда шудагӣ рафтаму рост бо ай садик гашта омадам. ҳеҷ ҷо надромадам ва ҳам ужин тайёр кардагӣ набудак. барои ҳамин хотир мехостам кӯдакои камтар парки помир дурорам, лекин надромадам бо. ва инҷода мошина кор кардасе, овози мошина ҳай кӯдако скамейкада шития надромада.
ман бо як комментария хондам ки яке аз тамошобинон айстиянд ки мхеки апа нилуфар хеле чизода масалан аҳамият натсен динан ки кори шудагида аҳамият натсен ҳоли ваю кӯдак ҳастанд ва намефаҳманд ҳичия гуфтам хел суханҳо задан нилуфар дар группае ки масалан 5 солаҳоне даже қариб 6 солаҳо ҳастай бисёраш дар ҳамон ҷа ҳастай яъне нилуфар майдача ҳайдавай группа ва чӣ хел гӯям кӯдака бояд тарбия кардан дар кор вақте ки вай аллакай калон ки шуд вай дига тарбия карда намешад вай аллакай одат мешад вақте ки як бор як чизе гирифтак хона овардак чизи каса гӯем агар ки шумо беаҳамиятӣ кунед ҳичи нагӯенша напурсенша ки масалан ин ай ки барои чӣ ту нагирифтӣ нагӯенша фақат бо ягон чизи дигара мебиёрад ту мегӯд ки масалан ҳичи нагуфта ку очам ё ки ҳичи нагуфт ку гирифтан мегирам гуфта ҳам хел кардан мегирам барои ҳамин бояд ки кӯдака тарбия кардан дар кор ай ҳамин хурдиш фаҳмондан дар кор ҳама кори хубу кори бада гӯем масалан манда намефорад ки нилуфар як рӯз ҳамун рӯз заколкачоя кард аллакай бегонӣ сарашда набуда ҳатман ман маъқул нести хел кор ки масалан ман нилуфар да ягон чи сарашда резинка кунаму бегонӣ аллакай вай неста ва ман ҳичи нагӯям ва ман агар ки ҳамон заколкачоя беаҳамиятӣ мекардам ва ҳичи намегуфтам тамом аллакай вай ҳатман ҳамин хел оварда дасташда намедодак ҳатман агар ки барои шумо ин беаҳамиятӣ бошад яъне беақлӣ бошад ҳичи набошад барои ман ин нест ман ҳеҷ вақт намемонам ки кӯдакои ман ҳам хеле коро кунам масалан чизи каса ман ҳатто хонаи очамшон мерем ман намемонам ки ягон игрушка ягон чиза гирифта хонада биёянд агар ҳамин хел бе ҳичи ман ҳама вақт чизе ки дасташда бошад гӯяд ки хона мебарам ман мегӯям ки не мон ҳаминҷа меистад бо ин дафъа кае ки омадӣ ҳатман бозӣ мекунем ва боз як чизи дига ҳастай дӯстони азиз мумкин ки ман хато гӯям не ки боварӣ дорам ки шахсоне ҳастанд ки ислоҳ мекунанд кас кӯдакаш 40 рӯза шудаю пеши пайғамбар мо рафтай гуфтай ки кӯдаки ман 40 рӯза шудагӣ ҳастай кай ман тарбия кардана сар кунам ва пайғамбар мо гуфтай ки 40 рӯз ту дер карди аллакай ай ҳамон рӯзи аввал бояд ки кӯдака тарбия кардам ана михел дӯстони азиз фикротонро дар комментария нависен ман интизор ҳастам ман ҳозир хеста тез ягон хӯрок тайёр мекунам кӯдакое бинам ки айфреза куҷо шуданд ва ин овози мошина хеси гап зада ҳам намешад ҷушай бинам душта ва дӯстони азиз ман инҷода каме вай тайёр кардастам макарон чикнам гуфта шиштам ростига сарам дард кара ай чикнам гуфта на баъд бинам ки макарон охиронаш каме монда гуфтам биёхай ҳамино сирх кунам ва бо мехом бром бег вайда якта дег ҳастай деги ҳамо алюминия инҷода каме қум рехтем мехомрам як коса қум биёраму биярам дашта ҳам дега шакида саб сафед кунам як рӯз яке аз тамошобинон наистаем ки ай вай иқа мегӯен иқа тоза озода ҳай мегӯен дегаша бинан чӣ хел сипсиёҳай ай ҳамон дегаш маълумай ки занаки чиркинай неки вай деги мо набуд вай ядамшон овардан ҳамин хел будак ман уқа истифода намебурдамша умуман гӯем фақат ягон ош пош кунам мебурормша ана картошко ҳам хеле шудан ва картошко мегӯм макароно ҳам хеле шудан ва дига чизоша меандозем азӣ ана макарона обша андохтум ва буром аку дег сафед кунем фаршон куҷо шуда бошад анҷа сиёвуш шиштай вай намедонам ҳозир ин либосе бинан чӣ хел титкадай сиёвуш худаш тоқа шишта инҷа бекор мондай ва мегӯм ки тез вай ҳамин сезони тарбуз харбуз бурод чӣ хел нағз ҳамин сезони тарбуз харбуз помидор бодринг бошад агар тамом дига ҳичи обедам ҳичи напазӣ тарбуз нон ё ки тарбузу помидор чакка тамом ягон авқотам накунӣ не ҳозир ашта қимат ва шанбе бозор рафтем гелос гирифтем
20 сомон килош. Некем хел бемаза намифурад хели ман гелосам хел ширини хушру боша. Ман да махул нашд неке ин дафа гирифтем. Неке гелосой калон гирифтем. Я намудаш буд 15 сомон, боя намуд дигаш буд 20 сомон калон наш гирифтем. Мофтем ширина ки хушру ширина будаг неке. Хайс явош вали боса чиба тит карди. Оз ин сирка тамом кунад дуим партияшамонум баъд тамом. دوستانی عزیز چخلی که میبینین با آوازی سیرکا دیگ سفید من حرکت کردم که سفید شود درونش لیکن نمیدونم برای چی من اینجا من خیلی اکاش من اینور سفید نشده همه قدرونش شکیدم که تو کم خال سفید شود و پشتش نیز همه خیلی اوقا بچه دیلم هم شکیدم شد که فسر آنو من اینجا چقرکاش خیلی دغرکن تازه نشده خای ام خل با یک سه بار دیگه قم کتی شویم شگر باوردارم که خیلی روش گلات کی میشد بعد خیلی این دغردغوراش تازه میشه نویم تگش هم خیلی بینن جاهایی که دغردغورای هم جاهاش سیاهیاش استادیان نه که خیلی شکیدم شد دستوش چو کرد؟ نه شو قاق بود و کرشکشن نیست شتم شکیدم خیلی قم کتی من روشم تازه کردم خیلی با انچه میبرد این دفعه دیگه حرکت میکنم که تست شده تازه کنم شم نه که به حد من خیلی جاهای تیزش بسیاره که جایی که ششته نمیشه ما از تست کدا خسته اورژنتی هم یک بار سراشون شویم من این فرها خش قاق شده نمیدرد خونه تشنه شده نمیدرد خونه خیلی ما عوض شدیم سیاوش ناو جوشه یفته امروز بینین روحای سیاوش روحاش خیلی دونچه شده سرخک شده و افتاب هم خیلی میشد شه аллакай ман чанд бора аҳамият метиҳам ҳами офтобида агар сиёҳуш гардад дар равам хел рӯҳош ранги аллергия бар ин мешавад ва ягон чи не фақат ҳамон гели алоя ҳаст ку онавая ман мемолам сраза нест мекунад инҷа нилфар наметавонад як футболкаша пӯшидан анам хел дӯстони азиз биёди ҳамин кати влога ба охир расонем ва нилфарда ман ёрдам диҳам футболка пӯшиша ҳар рӯз ман ёдаш медиҳам чӣ хел пӯшидан дар кор футболка я гуфта хай намегӯи сиёвуш хай